матни протоколҳои имзошуда дар ҷараёни музокироти рӯзҳои 1 ва 2 май ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон пиромони масоили марзӣ то ҳол нашр нашудааст, вале хабаргузории Хова рӯзи 5 май баъди 3 рӯз матни изҳороти муштараки раҳбарони ҳайатҳо сардори Кумитаи давлатии амнияти ду кишвар Саидмоъмин Ятимов ва Камчибек Тошиевро нашр кард. ин санад бархе нукоти муҳими тафовуқоти ба дастомада байни тарафҳо дар пайи хунрезиҳои шадиди поёни моҳи апрелро бозгӯӣ мекунад. нуқтаи асосӣ дар санад албатта сарнавишти ҷамоати Ворухи Тоҷикистон аст, ки аз 4 тараф дар иҳотаи Қирғизистон дар мондааст. ҷонибҳо дар мавриди Ворух чунин тафовуқ карданд то ба итмом расидани раванди делимитатсия, демаркатсия ва ба расмиятдарории қонунии сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон бо мақсади ҳаракати бемамонияти шаҳрвандон, убури воситаи нақлиёт ва молҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷонибҳо роҳи мошингарди Хоҷаи Аъло Ворухро дар хамгашти самти шарқии нуқтаи аҳолинишини Тангӣ якҷоя месозанд ва ҷониби Тоҷикистон истифода ва нигаҳдорӣ мекунад. мақоми ин роҳро созишномаи алоҳидаи давлатӣ байни ду кишвар муайян мекунад. ба топографҳо амр шудааст, ки тадқиқоти саҳроии ин мавзеъро дар заминҳои минтақаи Ботканд то 1 июни соли 2021 анҷом диҳанд. ҳамчунин тафовуқ шудааст, ки танҳо баъди анҷоми сохтмони роҳи мошингарди Хоҷаи Аъло Ворух ба тасвири лоиҳавии хати сарҳадии давлатии Тоҷикистону Қирғизистон шурӯъ мекунанд. ҳамин тавр ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки барои тасвири хати лоиҳавии сарҳадии давлатӣ дар қисматҳои аз нуқтаи сарҳадии 43 то нуқтаи сарҳадии 61, аз нуқтаи сарҳадии 135 то нуқтаи сарҳадии 141, аз ҳуҷҷатҳо ва маводи марзбандии миллию ҳудудии солҳои 1924-1927 ва комиссияи паритетии соли 1989-ро истифода мекунанд. ба гурӯҳҳои кории топографӣ дастур доданд, ки хати лоиҳавии сарҳадро дар ин қисматҳо аз 5 то 9 майи соли 2021 тасвир конанд. ҳамзамон то 17 май бояд дар минтақаҳои Овчи Қалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Чоркӯ, Сомониён, Хоҷаи Аъло, шаҳри Исфараи вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин нуқтаҳои аҳолинишини Мақсад, Кулундуӣ, Лейлак, Коктерек, Оқсой, ноҳияҳои Ботканди ҷумҳурии Қирғизистон бо иҷрои корҳои топографӣ ва тасвири хати лоиҳавии сарҳадии давлатии Тоҷикистону Қирғизистон дар қисматҳои болозикр шурӯъ кунанд.